дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар мавсими нав бозии охири тими Мину аст ва умедворам бо ин тем ошно ҳастед ва имрӯз низ як бозии хубро бар сурат умедвор ҳастем ки ба намоиш хоҳанд гузошт. хуб, мо ба қариби тахминан баъди як бозии дигар шурӯъ мекунем ба мавсими дигар ё мегузарем ба мавсими дигар. умедворам ки дар мавсими навбатӣ дар баробари хуб тимҳое ки оли фаъол ҳастанд, тимҳои дигар, намояндаҳои касбу кори гуногун, сину соли гуногунро хоҳем дид ва мавсими навбатӣ бозам ҷолибтар хоҳад буд. бар сурат сипос мегӯям барои ҳамроҳӣ ва мо шуморо бо аъзоёни тими Мину ошно мекунем ва пас он ба бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати тими Мину имрӯз ширкат дорад Рустам Азизӣ, Муҳаммадсаид Шамсуддинов, Фарзона Шарифзода, Абдуҷалол Сафаров, Иршод Сулаймонӣ ва сардори даста Ризои Баҳромзод. умедворам ки омода ҳастем. қоидаҳои бозӣ ваз нашудан. қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. дигар ҳамагӣ ҳамон гунае ки бозиҳои пештар буд. саволҳоро муаллифони барнома ва қисман ҳайати дурустараш қисман бинандаҳои мо барои мо мефиристанд. хуб, марҳамат, хоҳиш мекунам ки барои даври аввал рақами саволро маълум кунед. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар қисмати охири нимаи асри 20 ҳангоми сабти филм коргардон Ҷон Форд як ине ки нафарро аз қабилаи индесҳои навахо ба кор мегирад ва вазифаи ӯ аз он иборат буд ки фақат ҳаворо пешгӯӣ кунад ва ин индейс ба қавле хуб ҳаворо бехато пешгӯӣ карда метавонист. ин барои сабт, барои ба наворгирӣ бисёр муҳим буд ки вазъи ҳаво чӣ гуна аст. хуб, ва як маротиба ӯ хато мекунад ва дар хабар аст ки воқеанам сабаби хато кардани ин пешгӯикунандаи боду ҳаво як чизи воқеанам маъмулӣ ва табиӣ буд. чӣ сабаб буд ки ӯ хато кард? муҳтарам ровӣ, мо ба ин савол пеш аз муҳлат ҷавоб медиҳем. марҳамат, он вақт як дақиқа вақти иловагӣ мегиред. марҳамат. ин чизро чанд вақт пеш ман аз интернет хонда будам. хуб, ва вақте ки ҳамин коргардони филм Ҷон Форд мегӯяд ки барои чӣ ту хато кардӣ, ҳамон намояндаи ҳиндуҳои қабилаи навахо мегӯяд ки радиое ки ман доштам аз кор баромад ё ин ки барои таъмир фиристодам, чунки вай ҳамон пешгӯии боду ҳаворо аз рӯи радио шунида муайян мекард. ҷавоб комилан дуруст аст. яъне ӯ воқеанам ин корро аз рӯи қобилиятҳои ғайриоддияш не, балки аз рӯи маълумоте ки радио пешниҳод мекард мешунид. хуб, ва худи надонистан ва дуртар аз ин чиз будан ё дуртар аз навгониҳо, махсусан аз дастовардҳои илму техника будан, воқеанам боиси он мешуд ки ин ҳаят яъне як нафари дигар алоҳида даъват кунанд, пул бидиҳанд ва ӯ воқеанам гӯё пешгӯӣ кунад.
саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. мегӯянд ки чернишевский дар он ҳолат ба утоқи кориаш мерафта ва дуру дароз он ҷо мемондааст. пушкин бошад сафар ба куҷоеро ихтиёр мекардааст, яъне ба куҷое мерафтааст дар он ҳолат. ва мегӯянд ки писарев ҳангоми ин ҳолат баъзе тавсия ва маслиҳатҳои аҷоибро барои ҷавонон менавиштааст. ва дар мавриди блок мегӯянд ки ӯ воқеанам дар он ҳолат ҳатто як бор мизро шикастааст. гап сари чӣ меравад? савол фаҳмо аст. яъне номи чанд шахсияти машҳурро гирифтем ки дар он ҳолат ин корҳоро анҷом медоданд. масалан чернишевский соатҳо аз кабинеташ намебаромадааст. марҳамат фикр кунед. Пушкин нами рафт у ҳар куҷо рафту баъд циган ҳарчи навишт. Хайки Чернишевский социопат ки буд, таким галагини мерафт. замкнутӣ мешишт. И вақти масалан набудани илҳоми эҷодӣ аз фикра. кризиси эҷодӣ мегӯянд. Буҳрони эҷодӣ дуруст аст. ин вариант аз ҳама варианти ё ки тайёр аст. ӯ чӣ диш мумкин аст? ҳолати қаҳр шудаш мумкин. апатия. баъди гирифтани гонорар шудаш мумкин аст? Не. одатан миза мешиканад. барои чӣ мешиканад? барои бехай агар Не, дуруст аст. значит тогда мила буҳрони чиз эҷодӣ ки мешуд дар ҳангоми буҳрони эҷодӣ бадика ё ягон бемории дигар зуком не ки зуком да сафар намекунад. ба сафар намекунад. ё аз ҳаяҷони баланди илҳом. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол рустам азиз ҷавоб медиҳад. марҳамат рустам. ё бирови савол такрор кунед. савол ин гуна буд ки дар он ҳолат чернишевский мегӯянд соатҳо ба утоқи кориш медаромада ва аз он ҷо берун намешудааст. пушкин рафтан ба куҷоеро ихтиёр мекардааст. писарев бошад кадом як тавсияу маслиҳатҳоро барои ҷавонон менавиштааст. дар мавриди блок мегӯянд ки ӯ ҳатто як бор мизро зада шикаста будааст. гап дар бораи чӣ меравад? ҷаноб бирови аз рӯи мантиқи он чизҳо он ҳолате ки шумо баён кардед ва дар натиҷаи муҳокимаи ин масъала мо гурӯҳ ба хулоса омадем ки ба чун ин корро он нависандаҳои русие ки шумо зикр кардед дар ҳолати буҳрони эҷодӣ яъне набудани илҳом ҳамин корҳоро анҷом медоданд. яъне як кас пушкин мерафт барои саёҳаткунӣ, чернишевский ки социопату ҷомеагирез буд мерафт дар як гӯшанишинӣ мекард ва блок дар ҳамин чизи асаби мизи кориро мешикаст. ин ҳолат яъне илҳом наояд шахс асабӣ мешавад? бале ман масалан баъзе вақто худам вақте мехоҳам ягон чизро нависам ва чиз навишад ман чанд бор ҳолатое шуд ки масалан ман бештар чӣ мехоҳам қаламро мехоҳам ва тамоми қаламҳои ман хоҳӣ доштанд ё ҳатто чанд ҳолате шуд ки амин бигем стило финҷону ё ками кружкаи қаҳвахӯрима задам шикастам. яъне мешавад ин ҳолатҳо. илҳом аслан инсонҳо вақте ки илҳомашон меояд чизе менависанд. яъне агар онҳо аз рӯи план ё нақша бинависанд шояд асабӣ шаванд ки имрӯз нақшаро буд карда натавонистанд ва асабӣ мешаванд. ман фикр мекунам ин ҳолат бо ҳолати эмоционалӣ ҳамон замон ки шахс дар ҳамон замон ҳозир аст пайваста мебошад. сари қаҳру ғазаб шояд ки онҳо бале ба эҳсосот дода шудаанд. қаҳру ғазаб кадом вақт меояд? боз он вақте ки илҳом нест? бале ё ин ки илҳом дар ними эҷодиёт гум мешавад. ё илҳом нест ё ки вақте ки онҳо аз касе ҷавоби рад мегиранд, масалан аз ҷинси латиф. дидед ризо вақте ки занҳо ҷавоб медиҳанд ба ҳамон як савол аз зовияи дигар онҳо бархӯрд мекунанд. ҷавобшон тамоман дигар аст ва ҳатто хеле наздик аст ба ҷавоби дуруст. бовар кунед. хуб кадом ҷавоба пешниҳод мекунед? метавонем як чизи дигар аст. метавонад як фикри дигаре ки мо гуфтем дар ҳамин час вақте ки аз масалан ношир ҷавоби рад мегирад. аз ношир барои чопи асараш. бале ин як фикри дигаре буд ки мо гуфтем. кадомаша пешниҳод мекунем аз ин фикрҳои зиёд? хуб бибинед ҳар ду ҳолат ҳам метавонад бошад. инҷо бохӯрам як 4 ҳолат пешниҳод шуд. лекин амин биёед ҳолати ҷавоби дуруст дар миёни онҳо буд. ҷаноби ровӣ масалан чун мо аз ибтидо гуфтем ки ҳамин масъалаи набудани эҷод ба ҳар ҳол паёмадҳои молӣ дораду ҳаққи қалам намегирад. шояд ҷавоби радди ношир ҳам бошад. ҷавоби радди ношир. бале
хуб аммо ҷавоб аз ин ҳам соддатар буд. ин ҳолатҳоест ки бо наздиконашон ҳамсарашон ҷанг мекунанд. ҷанг бо ҳамсарашон, яъне барои бо дӯстдоштаҳо бо ҳамсарҳо вақте ки ҷанҷолу муноқиша мекарданд, онҳо ҳам ин гуна як одатҳои вай доштанд. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар шаҳраки амрикои сент луис як ҷое ҳаст, ки мардум ба он ҷо зиёд мераванд, ҳам барои тамошо ва ҳам барои чизе аз худ хотира гузоштан. хуб ин як ба қавли роҳрав аст, коридор аст миёни ду девори хиштӣ ва инак беш аз 40 сол аст ки сокинони маҳаллӣ ва сайёҳон ба он ҷо мераванд то аз худашон як чизе он ҷо нишона гузоранд, як чизи бисёр арзон ва соддае ки ҳар нафарам метавонист ки онро бигирад ва он ҷо нишона гузорад. чӣ кор мекарданд дар ин роҳрав? чӣ мегузоштанд сайёҳон ва мардуми маҳаллӣ? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. одатан роҳрав ки бошад вай бояд хел дарошка ду тараф мост вай дорад. одатан ҳаминҷо ба قلف نشانی و نقش گذاشتن نیست. قلف بیشتر دخترها به خاطر وقت духтару бача вай اینجا мекунад. گفته است که مردم یادی سیاها هم با اون خاطر میرفتن که از خود یکون چیز به یادگار ماند. اینجا چی میتونوشن؟ одатан ин хел ҷавоби чи танга мепартоянд. ягон чиз менависанд, но вақте ки менависанд ва як каси дигар аз болояш менависад тоза мешавад, ягон чиз мебанданд. ҳама варианти вай ҳамин қулф. یا تلای میچسب. بند. نکلیک میچسب. но наклейка тез вай мешавад. نه بعد چیز دیگر است. بندن همه جاش. ва инҷо гуфтанд чизи арзон ва вай. این میتونن در همه جا باشه. نمیتونن در هر یک مزاری توجیهشون این مقدار قلف و مقدار بله نه یادگار نیست. از کجا میدونید که این اسکی هست؟ як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ, мо як дақиқаи иловагиро мегирем. шумо албатта доред як дақиқа вақти иловагӣ. маромад фикр кунед. хат мекашанд. نه دشمن دارم میتونم ممکن علیه چیز گلیمود و چیز که شاید باید باشد علیه دیوار خشتی فراموش نکنید. می نویسن. یکون چی نقش بندی باشد می عکس نویسن. میگیرن. чизи содда ва арзон. همونجا ягон نقش мех میفروشه мезананд, шуруд мекунанд. میخواستم. ягон чи мемонад ам хе мечаспад. که وقتم زیاد میگیره. این مثلا باید баъд ки муайян карда намешавад ки шумо خیلی همون دیگه. من مثل همون قلب قلب همین چیزا. چی کنید؟ мех دیوار خشتی به نه قلف خب میخواد نمیشه. چی میدین در دیوار شروع. نه به وقت بسیار نه میگیره. وقتی که میگم چیزی یگون باید چیزی ساده آسان ارزان فکر باشه. کنی. بند ممکن باشه девори хишти ба шумо банд чӣ Может самоклейки какие-то? می نویسن. بنویسین ягон чи менависад. чизи арзон навиштан чиз нест, чизи арзон нест. بابور. برش میخرم. бӯра мехарад, нақш намемонад ку. نامش می نویسد یک مدت میمونه. пас ягон чиз ҳаст ки мемонад. هر ریزا هر ریزایی که رفت میگه این منه. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста гап дар бораи чӣ меравад? умедворам ҷавобро ёфтед. ба ин савол иршод сулаймонӣ ҷавоб медиҳанд. خب ما البته جواب 100 دقیق نداریم ولی در هر صورت در 2 دقیقه که بحث و بررسی کردیم به نظر ما این همون وای است، همون راهروی ستاره های در امریکا که اونجا جای ин дар шаҳраки сент луис аст, не? بله. خب خیلی ما نمونه های زیادی از این چیزا داریم. در بعضی شهرها مثلا قلف می اندازن در پل ها و این چیزا، در بعضی جا مثلا در شاخ درخت لطه می بندن، در بعضی جاها می نویسن
از این نگاه که شما گفتید اونجا 2 دیوار خشتی است و این چیزا، ما با همین فکر آمدیم که شاید مردم سیاحان یا مردمی که اونجا میرن اونجا حکاکی میکنن، می نویسند که مثلا می نویسن. رضا 28 اوگوست 2022. یعنی این معنیش این است که چیزی رو با یادگار گذاشتن، نه رنگ رو با یادگار گذاشتن. و ما گفتیم که بعد اثبات کردن یا که این از آن شما است بسیار دشوار و حتی شاید ناممکن است. گفتیم اگر مثلا بنویسن رضا یا نمیدونم ارشاد، این معلوم است که دیگر بعد 100 سال هم فهمیدن ممکن است که این از آن شما است. اما موافق سوالی که اینجا بود، آن رو یعنی اثبات کردن یا که این از آن شما است بسیار دشوار است. اگر شما مخصوص کدام یک کاری رو انجام نداده باشین برای شناخته کردن همان چیز، این البته دشوار است. یک چیزی بسیار ساده و ارزانه که اونجا میگذاشتن چی؟ نمونه ها زیاد است. مثلا بعضی سیاها تنگه میگذارند، بعضی ها شاید میخ میگذارند، بعضی ها مثلا چی میگن؟ بند که میچسبه. مثلا که در اسرائیل است اونجا کدام یک آرزوشون مینویسند و در اونجا میگذارند در ورقها. این گونه چیزا هست. خب چی را پیشنهاد میکنیم؟ چون باید جواب یک تا باشد مرامت. هم نوشته در قالب نوشته چیزی به قالب چیزی در کاغذ است، در نمیدانم در تنگه هست یا هست در اونجا یا اردو شد تمانه نوشته ها. و آن که گفتیم که بعد دیگه اثبات کردن که از آن شما از دشوار است، این از شما این کار میکنه. نه اینا دیگه من هم تو گفتم یعنی که شاید تنگه تنگه در سرچ دیدم که در اینترنت هم دیدم در پیش دیدن نیستن، شاید تنگه و میپرسیدم تنگه را در سری همون چیزی تورچه. ما خودمون در امریکا همین کار کردیم. قبول است. ما همین کار انجام دادیم مثلا در چخیا، ولی ما تنگه را داخلی کدام یک فواره بود پرتافتیم، داخلی آن دریا پرتافتیم، این چیزا بوده. خب خلاصه جواب تنگه رو ما قبول میکنیم و شما رو ما البته خرسند خواهیم کرد، ولی این نوبت نه، شاید نوبتی دیگر، برای که اینجا گپ درباره سقیچ میرفت که اون رو از دهان بیرون میکنن و اونجا نقش میکنن تمام. و اونجا اینقدر دیوارها پر از سقیچ است که دیگه اثبات کردن که این از آن کی است قریب که ناممکن است. ولی به هر صورت این عنعنه شده که اونجا دیوارها یگان جای خالی حتی ندارند و مردم همگی اونجا مخصوص سقیچ خواهیده میروند تا آن سقیچ رو اونجا نقش کنند. سوالی رقمی 11. توجه کنید به سوال. شما در مورد دانشمند آلمانی لандау معلومات دارید و یک وقت از او میپرسند که آیا ممکن است که معلم ایمانتر را یعنی که زنی بزرگ ماتماتیک نامید؟ لандау یک جواب عجیب میدهد، میگوید که من باوری ندارم که. دوام جواب رو شما فکر کنید. از اون میپرسن که آیا ممکن است که معلم ایمانتر رو بزرگترین زن ماتماتیک نامید و او میگوید که من باوری ندارم که. بچه باور نداشت و آیا ممکن بود که او را بزرگترین زن ماتماتیک نامید؟ مرامت فکر کنید. اولش لандау روس. خیلی پنیت. روس یهودی روس بود. بعد وای نسبتی زنها بسیار نگاهی وای داشت. بسیار زنباز بود. زنباز بود. همچون اولیم بنا میکردیم. آدمی نقص.
نه درست است. نه من باور نمیکنم. Значит, предвзятое. معشوقه اینجا چند چیز شدنش ممکنه است. بچه‌ها به فکر کنید. یکم من باور نمیکنم که از همه چیز که فهمونی زن هست. این سامی چی اولین چیزی که در فکر میاد. یکی متماتیک بودن ممکن کامونجوسا باشه. همون زنی زیبا متماتیک باشه. یک چیز هست. زن‌های متماتیک و خیلی فیزیک بود و با متماتیک خب می‌دونید تئوریک بود. با این زیبایی من فکر نمی‌کنم که امانت زن باشه یا متماتیک باشه. من هم همین فکر دارم. як дақиқа вақти шумо сепарӣ мешавад маромад кӣ ба савол ҷавоб медиҳад аз математики машҳур ландау мепурсанд ки оё мумкин аст ки ҳамон нафареро бо номи Амалия Эминьотер яъне бузургтарин зан математик номид ӯ ҷавоб медиҳад ки ман боварӣ надорам ки хуб идомааш чи аст ландау яке аз ҷоизадорони нобелӣ дар соли 1962 бисёр як шахси шӯх ва суханаш тез буд ва зандӯст ҳам буд ва мо фикр мекунем ки вай гуфт ки ман фикр намекунам ки ин амин Эммануэта зан бошад. Эммануэтер зан бошад ам хеле бале баъд ин камкам сухан дағал набуд дағал нашуд ба назар باید که این خیلی است جناب ربی یا من فکر نمیکنم که اینجا چیز است باید که این کار شود یعنی او شاید میگفت که من نمیدونم که او متماتیکاسیونیست قسمت دویمش چی است من نمیدونم که او ولی من بزرگترین نمیدونم که او متماتیکی بزرگ است یا نه ولی بزرگترین معشوقه بوده میتواند چون که لنداو عادتاً به زنها از همین زاویه نگاه میکرد بله و و حتی شما فکر میکنید که ما از میان همه سوالایی که وابسته به لنداو بود ما از همین سوال جدا میکنیم نه البته خوب او من قسمت دویمی جواب براتون میگم شما قسمت اساسیش رو پیدا کنیم او گفت که من باوری ندارم که اما او واقعا بزرگترین متماتیک هست یعنی نمیدونم که زن است ولی میدونم که بزرگترین متماتیک یعنی از اون میپرسن که واقعا به نظر شما همون میاتر درست است یعنی مقصد من زن بودنش نمیدونم ولی مثلا متماتیک بزرگ بودنش میدونم یعنی شاید اینجا یک مسئله دیگر هست جناب رو یعنی نخواست که در مثلا با جنسیت یعنی اولیم مثلا تمرکز شود برای میگه که من نمیدونم که او زن است وقتی که میپرسن که راست است که او بزرگترین زن متماتیک است او میگوید که من نمیدونم قسمت اولش دیگه معلوم نیست و دومش که اما او بزرگترین متماتیک هست اینجا شاید همین بزرگترین به اندازه زن ربط داشته باشد یک چیزی بسیار ساده باقی ماند همین شما باید ببینید من نمیدونم که او بزرگترین زن هست یا نیست ولی بزرگترین متماتیک است جواب کاملا درست است بله واقعا همون خیلی گفته است که من نمیدونم که او بزرگترین زن هست یا نیست اما او بزرگترین متماتیک هست саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол соли 1979 аз осорхонаи бадеии Куйбышев як мусаввараи рассоми на он қадар машҳур Теннерси хурдӣ гум мешавад муфаттиш бисёр осон ва дар муддати кӯтоҳ маълум мекунад ки фармоишгари ин дуздӣ кӣ аст барои ӯ кофӣ буд ки фақат ба ҳамон ҷо биравад ба куҷо рафта буд савол фаҳмост بله سوال فهم است
худи ҳамин рассон медуздад барое ки сенсатсия шавад пиар шавад пиар шавад فلان جو برم ва гуфтам ку на он қадар машҳур نه با کجا ба вай ба устохонаи ҳамин рассон با استخوان مرسوم بسیار ساده است نکی ولی این بسیار ساده است خیلی як ҳамда монанд ҳаст нависанда гувоҳнӣ با آثارخانه یا که با بامی خانه جایی که این چیز پنهان میکنند یا устохона یا با نه جایی آخه و هیچ که فکر نمیکنه که خودش دزدیده دیده یا با جایی که چی رو میفروشند با چیز гирду атрофи номаш با машҳур همین мешавад با همون استخوانه رسمیش اگر رفت مثلا یا با همین چیزش یا با خونه شد خیلی خونه استخوانه شد ва мумкин нусхаи ҳамна бо яхте дигар расмиша кишидагӣ اسکیزوش هم میبینه دوستان лекин худи ҳамин бояд бошад чунки барои сенсатсия кардан на он қадар машҳур як гуфтанд ҷоя این ҳаст گفت که به гувоҳ فلان جا رود مقصد این است که کجا از همونجا устохонаи ҳамин ва همه آدم وقتی مفتش میره بعد باید کار کنه کار استخوانه як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад نه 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 соли 1979 осорхонаи бадеи куйбышевск хуб аз онҷо як мусаввараи як рассоми на он қадар машҳур хуб тайнерси хурдӣ гум мешавад вақте ки санҷиш шурӯъ мешавад муфаттиш баъди рафтанаш ба ҳамон ҷо маълум мекунад ки фармоишгар ки аст ба куҷо меравад ӯ муҳтарам ровӣ мо аввал ба дигар савол ҷавоб медиҳем ки фармоишгар ки аст фикр мекунем ки фармоишгар худи ҳамин рассом аст ин рассом хост ки бо ҳамин роҳ як сенсатсия кунад номи худашро машҳур кунад тасвирҳои кашидаи худашро машҳур кунад ва ҷое ки он муфаттиш рафт ё хонаи худи рассом аст ё устохона ҳамон ҷое ки ҳамин рассом ба тасвир кардан машғул аст хуб ин акнун тахмини шумо фикри шумо фикр мекунед ки ҳамин тавр аст ва ҷавоби дуруста ки пешниҳод мекунад яъне ҳамина пешниҳод мекунед ҳамчун ҷавоби дуруст шумо фикр мекунед ки ҳамин ҷавоб аст ина пешниҳод мекунед ҳамин тавр бале хуб рост аст ки баъзе ҳодисаҳо ҳарчанд ки масалан версияҳои гуногун доранд вале чун фактҳои таърихӣ ки ҳастанд мо бояд айнан ҳамон фарзияеро пайдо кунем ки воқеан ҳам сабт шудааст аммо он чи ки шумо пешниҳод намудем ин ҳам метавонад як фарзияи хуб бошад аммо барои ин савол ҷавоби дуруст нест хуб ӯ чӣ кор мекунад муфаттиш меравад ба китобхона ва мебинад ки воқеан ҳам ҳамон варақа ё фармоишҳое ки дар бораи дархости китобҳо аст дар бораи ин рассом кӣ фармоиш додааст ва фақат як нафар фармоиш дода буда ва ҳамон як нафар фармоишгари ҳамин дуздӣ буд тамом ҳамин гуна бисёр сода ва осон ному насаби фармоишгар дар он варақаҳои китобхона сабт мешавад ва табиист ки вақте ки гап дар бораи осорҳои санъат меравад ёдгориҳои санъату осорҳо меравад фармоишгарон нафарони нодон нестанд нафароне ҳастанд ки хеле дониши хуб доранд ва медонанд арзиши ҳар як асар ҳар як китоб ҳар як мусаввара ин арзишҳоро бисёр хуб медонанд саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол сарвари иттифоқи касабаи кормандони соҳаи истихроҷи ангиш дар амрико дар миёнаҳои асри 20 хеле зиёд ҳамин гуна корпартоиҳоро ташкил мекарданд бо мақсади баланд бардоштани маош ва маҳз ҳамин ҳолат ҳамин корпартоиҳо ташкили корпартоиҳо боиси он мешавад ки хуб дар як кишвари дигари ҷануби амрикоӣ ҳамин гуна саноатчиён мегуфтанд шӯхиомез ки
бояд муҷассамаи ӯро гузоранд, ба хотире ки ин дастовардҳоро яке аз сабабҳояш шояд ҳамин ҳолат ва ташкили ҳамин корпартоиҳо ва ҳамин нафар бо насаби ё ҳамин нафар бошад. хуб, гап дар бораи чӣ меравад? яъне ин ҳолат, яъне корпартоии кормандони соҳаи истихроҷи ангиз боиси чӣ шуда? яъне боиси чӣ шуда ки мехостанд дар ин кишвари ҷануби амрикои муҷассамаи ӯро гузоранд? яъне шӯхиомез ҳамин тавр кормандони соҳаи саноат мегуфтанд ки бояд муҷассамаи ӯро инҷо гузоранд, ба хотире ки ин пешрафт шояд натиҷаи ана ҳамон ташкили корпартоиҳои он нафар бошад. он нафар сарвари иттифоқи касабаи кормандони соҳаи истихроҷи ангишт буд. маромад фикр кунед. زمینه کنن نه آخه بعد امریکای جنوبی چی فایده داشته است؟ گوش کنید اینجا باید که از همین کارپرتایی ها او منفعت برند. ها این منفعت میتواند ونزوئلا باشد و استخراج نفت که در ونزوئلا که از روی ذخیره ها و چی داشت از سعودی که زیادتر باشد، چون از اونجا مثلا انگشت چی شد اینو مجبور شدن که نفت زیادتر بیارن و میتواند باشد که همین اینا گفتن که با این همین کارپرتایی های مثلا چیزها باید شد که مثلا با مثلا مقدار ایمپورت اکسپورتی نفت زیاد زیاد شد. البته که باید فایده برد. اونا کار نکردن اینجا زیاد شد. این یک چیز. دیگر چیز میتوانند که همون کمپانی های استخراج به جای کارمندا یگان تکنیک سازنو آخه تو فکر میگه امریکای جنوبی چی تکنیک برای امریکای ایالات متحده برای آمریکا ورسی نه آخه درسته یکی صنعتی چیز از همه بهترین است. این تمام زوادای شوروی را امریکا ساختن در وقتش. یعنی در این مسئله як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? برای این سوال رستم عزیزی جواب میدیم. маромад рустам, تکرار کن جواب برام. савол ин тавр буд ки як вақт сарвари иттифоқи касабаи кормандони соҳаи истихроҷи ангишт дар амрико миёнаҳои асри 20 бисёр корпартоӣ ташкил мекард ва мақсад боло бурдани маоши кормандон буд. ва дар як кишвари ҷануби амрикоӣ баи назар буданд, шӯхиомез мегуфтанд ки муҷассамаи ҳамон нафара бояд ин ҷо гузоранд, ба хотири он ки маҳз ҳамон ҳолатое ки ӯ ташкил мекард боиси он шуд ки ин ҷо пешравӣ ба миён биёяд. اینجا باید یک در همون کشور یگان منفعت برند از این کارپرتای کارمندان انگشت. خب یگان مواد سوخت دیگری باید باشد که جای اون انگشت گیرد، دیگه اساسا نفت هست و چون در امریکای جنوبی از همه بیشتر نفت و یکی از در سطح جهان هم بیشتر نفت استخراج در ونزوئلا، شاید در ونزوئلا مسئولان همین ساحه یا یگان شاید حتمی نیست که ونزوئلا یگان کشور دیگری امریکای جنوبی بشه، ولی بیشتر است که ونزوئلا. گفتن که استخراج نفت که زیاد شد و ما باید برای همین زیاد شدن استخراج نفت و من کارکرد صنعت نفت از همین کارپرتایان همین صنعت استخراج انگشت در امریکا ما باید مینه‌دار باشیم و همین هیکل اون رو گذاریم. برای اینکه اونو کارپرتویی کردن و اینجا کوشش کردن که به صنایع دیگر با استحصال نفت بگذرند. بله. و این سوها را رشد دادن و چون مثلا در امریکای جنوبی از هم نفت مقدار زیاد نفت در ونزوئلا استخراج شد، خب ما حس کردیم که این باید ونزوئلا باشه. خوب. جواب نادرست نیست. جواب درست است. واقعا وقتی که کارپرتوی زیاد میشه این باعث می شود که این الटरनेटیوی نمودی دیگر یعنی که این مواد سوخت پیدا شود در سمت نفت کارکردی بیشتر انجام داد، کارهای زیادتر انجام داده شود و ولی کشوری از همه زیاد فکر میکنم دارای نفت این در آمریکای جنوبی هم ونزوئلا است.
саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. муаллифи савол навиштааст ки ин маълумот дар асари венетский бо номи қиссаҳо дар бораи металлҳо оварда шудааст ва ин соли 1988 чоп шуда будааст. хуб ва дар фаронса як ҷо буда одеё ном дошта ва он ҷо як воқеан печи бисёр бузург барои ба қавле гудохтани металл мавҷуд будааст ва аз як ҷиҳат ҳамин бухорию ҳамин печ ба қавле ғайриоддӣ аст аз дигар намунаи онҳо ки барои металлгудозӣ аст фарқ мекунад ва ин ҷо воқеан ҳарорати хеле баланд аст ва воқеан металлҳои зиёд гудохта мешуданд вале аз як ҷиҳат аз ҳамин гуна нуқтаҳо фарқ дорад. аз кадом ҷиҳат чӣ хусусияти фарқкунанда аз печҳои дигари гудохтани металл дорад? марҳамат фикр кунед. муҳтарам рови мо мехостем ки ба савол камтар равшанӣ андозед. хуб яъне дар як минтақаи маҳалле бо номи одеё дар фаронса як ҳамин гуна ҷо барои гудохтани металл аст ва он ҷо як печи бузург аст, металл гудохта мешавад, ҳарорат он ҷо бисёр баланд аст тақрибан чӣ қадар барои гудохтани металл. ҳамин акнун дар савол наомадааст вале ба ҳар сурат навиштанд ки хеле баланд аст ҳарорат. аз як ҷиҳат аз ҳамин гуна печҳое ки барои гудохтани металл аст фарқ дорад, яъне як хусусияти фарқкунанда дорад. ин аз кадом ҷиҳат фарқ мекунад? чӣ чизи ғайриоддӣ дорад ин ҷо барои гудохтани металл? марҳамат ин дафъа умедворам фаҳмош шуд, фикр кунед. як чиз дигар маябор гӯям одатан барои металл гудохтан як муҳите даркор ки металл дохили ҳамон муҳит бошад истад контакт боз ҳаст вай майдони магнитикати без контакт не ҳозир фаронса як вай реактори итер сохта истодиам дури банданаем хеле дур рафтем гӯш кунед ҳамин ба як чиз фарқ мекунад. ба чӣ фарқ мекунад? намедонам чизе ҳаст ки ба ҳамин минтақа вобаста аст. ҷа бодаҳо аст намедонам ё офтоб идея офтобга чиз истифода бурда мешунад мумкин масалан солнечни печо ҳаст яъне гӯш кунед ба чӣ бояд фарқ кунад? гӯш кунед дар кадом ҳарорат ба чӣ фарқ кунад? ё ба ҳамон маводи сӯхташ бояд фарқ кунад? айна ҳамин чиз би нури офтоб шуда метавонад фокуси ҳамон чиз би хел параболои калон мемонад тошкан биям ҳамин хел чиз ҳаст. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат ки ба савол ҷавоб медиҳад? мо муҳтарам рови як дақиқаи дигари иловагӣ дорем. бале мо аз ҳамон истифода мебарем. марҳамат умедворам савол фаҳмоаст, зарурат ба такрор нест. марҳамат фикр кунед. агар имкон бошад саволро такрор мекардед. дар як қисмати фаронса як шаҳрак як нуқтаи хурдака ки одеё буда ва он ҷо як он печ барои гудохтани металл будааст ки бо ҳарорати бисёр баланд металлҳоро мегудозанд ва аз ҳамин гуна нуқтаҳо ки дар ҷоҳои дигар ҳастанд бо як хусусияташ фарқ мекунад. ҳамин ҷо ҳамин печи металлгудозӣ бо як хусусияташ фарқ мекунад. бо чӣ хусусияташ? марҳамат фикр кунед. гӯш кунед ин масъалаи сӯзишвор яъне гӯш кунед дар онҷо масалан бо ангишт ҳаст бо газ ҳаст масалан гудохтани металлҳо ин бояд ин бояд ё бо ҳамин энергия ягон офтоб осон ҳамин шумо ойнаҳои бисёро мегиред як нуқтаби равон мекунед ҳарораташ 3-4 ҳазор градус мебарад. значит яъне бо энергияи офтобӣ энергияи офтобӣ як вариант сӯхт шакли худи печ чӣ? шакли печ эхел байн ба як манора мешавад. дар болои манора ҷои анамон гудохтан консентратсия мешавад ба чӣ? аз ҳар тараф консентратсия мешавад. бо худи физики мефаҳмем. ягон варианти дигар мо ҳамчун аввалин гудозандаҳои металл дар дунё дар ҷои мо чуқурӣ мекарданд. чуқурӣ ҳамон санге ки дар таркибаш оҳан дорад мепартохтанд нафасаш намебирояд. баъд
аз боло ҳезуми бисёр мепартофтанд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол ман худам кӯшиш мекунам ки ҷавоб диҳам. хуб мо фикр мекунем ки фарқияти асосии ин печ ин манбаи энергии он аст ки ҳамон то ҳароратҳои баланд чӣ гуна гарм мешавад. манбаи энергия. бале хуб яъне аз ҳамин гуна нуқтаҳои металлгудозӣ ба он фарқ мекунад ки ин ҷо манбаи энергия офтоб аст. офтоб аст. бале яъне аз нурҳои офтоб кор мекунад. бале аз нурҳои офтоб мешавад ин тавризо? бале дар физика ё ин ки дар технологияи муосир як навъи нерӯгоҳҳо ҳастанд, нерӯгоҳҳои офтобӣ и консентратсионӣ. яъне як манораи баланд месозанд ва дар болои ҳамон манора ҷое ки нури офтоб ҷамъ мешавад ва тавассути оинаҳои фурӯхамида ё ин ки оинаҳои зиёд нури офтобро ба як нуқта равон мекунанд. дар натиҷаи ҷамъ шудани нури бисёр ҳарорат дар он нуқта бисёр баланд мешавад. ба вақилам дирӯз ман як навора тамошо кардам. як нафар ҳамин гуна як таҷҳизот сохтааст бо истифода аз оҳан. бале ҳамин ва таги он мисли антеннаи параболӣ як чизе ки ҷило медиҳад бале ва онро мегирад нури рӯшноиро дуруст онро печи мекунад. офтобӣ меноманд. бале ва чойники обро мегузорад он ҷо ва баъди чанд дақиқа аз нурҳои офтобе ки инъикос мешаванд ба воситаи ҳамон сатҳ ба чойник бармехӯранд, ба зери чойник ва об меҷӯшад. бале хуб дар мисоли минтақае бо номи Одео дар Фаронса воқеан ҳам хусусияти фарқкунандаи ин нуқта яъне ҷои металлгудозӣ ҳамоне буд ки шумо гуфтед. ҷавоб дуруст аст. инҷо гап дар бораи манбаи энергия меравад ки офтоб аст. яъне махсус нурҳои офтоба барои металлгудозӣ истифода мебаранд ва ин воқеан ҳам як чизи ғайриоддӣ аст ки имконпазир аст, вале чун душвортар, хароҷоти шояд бештар ва дар дигар минтақаҳо аз манбаъҳои дигари энергия истифода мебаранд. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. замони ҷанги аввали ҷаҳон дар сохтмони роҳи оҳани Мурманск аз қисмати Осиёи марказӣ мардум кор мекарданд. хуб ва чун корҳои асосӣ дар ин сохтмон ба фасли тобистон рост омад, мардуме ки аз минтақаи Осиёи марказӣ буданд, осиёгиҳо бисёр аз гуруснагӣ азият кашиданд. чӣ буд сабаби гуруснагии онҳо? чаро онҳо азият кашиданд? чаро онҳо зиёдтар гӯш намонданд, гурусна монданд? муҳтарам ровӣ, хуб мо пеш аз муҳлат ба ин савол маромад ҷаноби ровӣ, дар вақте ки минтақаи Мурманск инҷа ду чиз метавонад шуда. аввал ин ки хӯрокҳо чизошо мутаваққиф намекард, вале масъалаи дуюм ин ки мардуми Осиёи марказиро вақти соли 16 ба он ҷо мебаранд. ман хонда будам ҳатто як масъалаи мушкили дар ин мешад ки ин минтақаи назди қутбӣ аст ва рӯзҳо хеле тӯлонӣ аст, шаб ҳам нест ва ин мардум ки моҳи рамазон буд, рӯзадор буданд, хеле гушна мемонданд. чизи аҷоиб медонед чи аст? ҳар саволе ки ман инҷо пешниҳод кардам, шумо ҳамин ба наздикӣ чизе дар бораи он хондем. ҷавоб дуруст аст комилан. саволи рақами 9
таваҷҷӯҳ кунед ба савол дар вилояти Черкасск дар Украина. Як ин муҷассама ба хотири гиромидошти қурбониёни ҷанги дуюми ҷаҳонӣ гузошта шуда ва он ҷо хуб як гӯристони сарҳадбононе аст ки ҳангоми ҳимояи сарҳад ва ҷанҷол бо нерӯҳое ки воқеан аз онҳо аз рӯи шумору чиз зиёд буданд қурбон шуда буданд. Ва ин гӯристон ду қисмат дорад. дар як қисмат 500 нафар аз сарҳадбонони шӯравӣ дафн шуданд ва дар қисмати дигар 150 гури дигар ҳаст. аз ки аст? муҳтарам ровӣ, ба ин савол ҳам пеш аз муҳлат ҷавоб медиҳем. офарин ва боз Рустам Азизӣ ҷавоб медиҳанд. кани و این 150 نفر سگ‌های سرحدبانی сагҳои سرحدبان ин маълумотам шумо хонден ба қарибӣ ба фикрам. نه من یعنی حدس میزنم سرحدبانا که باشه не шумо росташро гӯед ин маълумотро ба қарибӣ хонден ё ба компютери мо шумо дастрасӣ доред? نه ما با کامپیوتر شما دسترسی نداریم ولی حدس زدیم که سرحدبان که باشد حتما باید табиист ки бояд саг саг дошта дошта бошад و اون саг‌هاش هم حتما дар баъзе қаҳрамон ва ҷойҳои он дигар сагҳоро ҳам аспҳоро қурбон карда буданд. гӯр мекунанд. чаро нагирифтанд худашон нигоҳубин кунанд? اینجا یک چیز دیگر هست سگ‌های سرحدبانی به غیر از وی یک چیز دیگر ما قبلا خوانده بودیم که سگ‌ها رو کمتر تمرین میدادن که این بسیاری از سگ‌ها باز در شوروی سگ‌های خودکش هم بودن که با آنها مثلا بمب و اون چیزهای مواد ترکنده می‌آوردن و سگ رو می‌آموختن که رفته خودش رو مثلا به اصطلاح ترک کند. хуб бухелам дар ин гӯристоне ки мо гуфтем аз ду қисмат иборат аст. дар як қисмат гури 500 нафар аз ҳамон сарҳадбоно аст ва дар қисмати дигар гури сагҳо аст. ҷавоб дуруст аст. хуб 6 бар 3 ва ин пешгӯишаванда буд албатта бо назардошти бозиҳои дигари шумо. ташаккур мегӯям бачаҳо. ёдрас мешавам ки тими мину дар меҳмони мо қарор доштанд. хуб сипос аз муаллифони саволҳо, сипос аз шумо бинандаои азиз ки тамошо мекунед ва бо истифода аз фурсат ёдрас мешавам ки мо баъди ин бозӣ ва супоридани ҷоизаҳо ба се гурӯҳи аз ҳама фаъол ба мавсими дигар шурӯъ мекунем. марҳамат биёед ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина. намояндаҳои идораву вазоратҳо ман бисёр хоҳиш мекунам ки шумо беҳтарин намояндаҳои худро бифиристен. ба саволҳо ҷавоб надодан ин маънии онро надорад ки шумо дониши кофӣ надоред. ман умедворам ки шумо бисёр дуруст мефаҳмед, зеро аксарияти онҳое ки мо бо онҳо муроҷиат мекунем ҳамин савола ҳамин гуна пешниҳод мекунанд ки яке агар мо ба саволҳо ҷавоб дода натавонем ин хуб намешавад, мо корманди фалон идора ҳастем. ин комилан чизи муқаррарӣ аст ва нафаре нест ки ба ҳама саволҳо ҷавоб дода тавонад. ва ин як бозӣ, як истироҳат аст ки умедворам мо махсус ба хотири шумо ки ҳамагӣ кормандои кадом як ниҳодҳо ҳастанд мо сабти барномаро баъди соатҳои корӣ мегузорем. умедворам ки меоед номнамис мешавед ва аъзои ин клуб мешавед. ташаккур ба тими мину ва сипос ба муаллифони саволҳо. интизори саволҳои бештари шумо ҳастам. то суҳбати дигар, Субҳон Ҷалилов будам. комёбу муваффақ бошед.